Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет бехарен. Ай ҳаматон миннатдорум. Имрӯз дар аэропорти Жуковский қарор дорем. Хостем бародароеда ки билет гирифтем. Ай худшон пурсем ки дастрошна билет чанд қадарай ва ай вазъияти аэропорт хостем ки шуморо хабардор кунем ва мепурсем и бародарорам. Салому алейкум акаҷон. Ва алейкум ассалом. Сози тенҷа ака Абдулло, саломат хуба? Шукри Аллоҳ бародар. Ҳозир худат бигем аэропорт билетгирӣ омадӣ. Бале, бале. Дастрошна чанд гуфтан ака? Дастрошна 9200 гуфтан, ака Абдулло дидем ҳамиҷа 7600 гирифтем. Ҳозир нархи гирифтем. дастрас. Бале акаҷон, нами ҳозир билетошона гирифтем 7600. Уже регистрация сар шида буд, оформи кардем. Гузаштани напасадшини дадастчон. ва нафарҳое ки билетгирам бовар кунанд акаҷон. Бале, бале, бовар кан беҳтарин инсон ака Абдулло, беҳтарин инсон ай. Беҳтарин, ҳазор раҳмат кардам. Як чизи дигарам мехостам пурсам ки вазъияти проверка чӣ хеле акаҷон? Проверка 100% ай. Хеле ягон каса напурсидест? Не. Созай проверка тенҷ аэропорт тенҷ ором бе ташвиш метонем бин. Бачаҳои FM метонем бе ташвиш бин. Бале акаҷон. Акай хайло снат ривоҷ метонем бин билета бигирем. Лайк абзанем, лайк ва шата абзанем бачо. Ҳама каса дастгирӣ кунем, иншаллоҳ мешавад. Баъд мардуми муҳоҷир да гуфтанем ки ҳамин дина хунук шида. Бале. Объектора буд кунем, ҳама каса бихезем бирем бо туристо. Бо Тоҷикистон мерем бачо. Ай FM ягон фоида нест бачо. FM да кор мекунем. Бесум кор мекунем. Бе билета бигем бирем Тоҷикистон. ҳаматон худтона эҳтиёт кунед, боқӣ паноҳи Аллоҳ. Ай бародароя бигем ҳамашона ҳозир я рейс да гирифтем. Жуковский Душанбе ки 9:20 парвозай. Хеле ягон чиз мега ка барои нафарҳои тамошо доранд. Вообще зона кашака ҳама точкаи худ мемонад. Чӣ гап зана? Ҳар кичона эҳтиёт кунам гам. Хай бародаро худтона эҳтиёт кунед. Ина билет арзон шидага, инами биен ака Абдулло ёрдамтон мекуна. Дастгиритон мекуна. Иншолло соғ саломат ба хонара мерем, ба пеш падар модар. Саломат мерем. Шоя мера бихе биё ака. Биё вообще чӣ накашами. Ҳама мардуми худмонай мақсад ягон кас ягон чину мега. Гап нест. Гапа зиёд намекунем. Мисол саволҳои боша дар мо метавонед ки дар номеромон муроҷиат кунед. Иншаллоҳ ҷавоб мегардонем. Хай бародаро дар роҳи сафед. Иншаллоҳ омаданӣ шуде билеторо мегирем. Майли мо айтминадорем ака 100%. Боше Аҳмад, паноҳи Аллоҳ.